салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед ба шабакаи Qadamshoи сев. Ман бошам бо шумо Qadamsho. имрӯз дар барнома як қиссаи беҳтарина пешкаш кардан мехом. пеши қиссара сар кардан гуфтанем ки кадомет обуна шидагӣ нестен, обуна шавен, лайк гузоштагӣ набошен, ҳатман лайка гузорен. мақсад аи қиссаҳо ягон каса хафа кардани нестам, ягон каса пас задани ҳам нестам. бисёр дар комментариҳо менависанд ки ту одаморо пас задиса, ман ҳеҷ кара пас задани нестам. ҳамаи қиссаҳо қиссаҳои ҳаётияй, бахшиш барои хафа шидантон. марҳамат и қиссашам то охирша гӯш кунед, фикрихтонро дар комментари бинависед. номи қисса шӯи зебо дарди сар. ман зани қоматбаланду ситорагармам, вале фарбеҳи безебу пирам нишон медиҳад. ҳар қадар кӯшиш кунам ҳам аз вазни зиёдатӣ раҳо намеёбам. аммо шавҳарам марди қоматбаланди зебо ва махфилорост. ҳамроҳаш ба ягон маърака равам, аз қафоям нигоҳи ҳайратии мардумро эҳсос намуда ғамгин мешавам. борҳо шунидаам ки бонувон бо ҳасади ошкоро гуфтанд ки ҳайфи чунин марди зебо. боз дар бисёри ҳолатҳо маро модари ҳамсарам мепиндоранд, ки хеле аламовар аст. ҳар маъракае ки равам, заҳри танам мешаваду дар хона омада мегирям. ҳамсарам бошад тасаллиам медиҳад ва мегӯяд ки туро чуноне ки ҳастӣ дӯст медорам. чӣ кор кунам ки аз азоби рӯҳӣ халос шавам? ман як шунавандаи доимии шумо аз ноҳия. раҳмат барое ки видеоро то охирша гӯш карден, дастгирӣ мекунен, гӯш мекунен наворҳои моро. фикрихтона дар комментария бинависен ки чӣ гуна ами апаи ами азобу машаққати рӯҳӣ халос шавад. воқеъ дар паноҳи худо бошен. худо ҳамата нигаҳбон бошад, соф мушкилиро набинед. بیمارم و جان و جیگرم سوزد، حتی که جهان در نظرم سوزد. بیمارم و جان و جیگرم سوزد، حتی که جهان در نظرم سوزد. من سوزم و گیتی سوزد این باکنست، دردا که دلم به مادرم سوزد. من سوزم و گیتی سوزد این باکنست، دردا که دلم به مادرم سوزد. شادی تو این بشو کمی مرا خدا داند اومد. گویان غمی تو بش یا شادی تو این بشو کمی مرا خدا داند اومد.
آتشی رشک و من سینم سوزد اندیشه نما مرا سیه روز نکند از آتشی رشک و من سینم سوزد اندیشه نما مرا سیه روز نکند از آتشی رشک و من سینم سوزد